салому алайкум подписчикони азиз, рӯзи саиди ҷума ба ҳамаи якояк шумо муборак бошад. бародарони азиз, айни ҳол қарор дорем дар молбозори ҳоҷишариф, шаҳри бохтар. нархи навои мол кам ҳар ҳафта фарқият кардаист. бародарони азиз, имрӯз молам бисёр дуромад. ҳозир навораҳои хубу ҷолиба сар мекунем. бародарони азиз, пешкаш шумо медаронем лайк подписат сара фаромӯш накунем, барои пешравии кори мо вобастагӣ ба лайкҳо подписатҳои шумо аст. бародарони азиз, ғанаҷини нозоида беҳтарин мол 15000 мега 13000 бузург пурсидесай надодааст. ина қафои мол синаи хубам доштааст. ҳад фигураи хушрӯ доштааст. ина молаки хуб будааст. барои мол кардан моли фасон нест. ина қафои мол чанд сум гуфти бародарам? мира 12 бозор чӣ пурсӣ? 11000 мол дар ҳолати хуб қарор дора. беҳтарин молай. номер телефон та мегӯ бародар, ягон кас харидорӣ карда занг мезана мепурсад. номер телефон та мегӯ. номерои телефони ҳамин фурӯшанда 93 505 4111. касоне ки харидорӣ кардани бошад метавонад ки ба ҳамин рақамҳо занг бизананд. мол беҳтарин молай. барои мол карданам наҷини ғамси зур аст. чанд сум гуфтира? 13000 мега бозор 10000 то 11000 пурсидааст. ё ҳарчи аялдама нишад 12000 пурсидааст. номер телефон дорӣ? номерои телефон табгӯ 970 81 0990. касони харидорӣ кардан бошад метавонад ки ба ин расм бачак муомилаи хуб мена. камтар муомилаш монда нахош ки гӯштаги камтар муомилаш монда молои назанда ҷогирам бигири залал наменем. чанд гуфтаист яхида? 10200 бите гуфтаист ая? 10000 бозор пурсидааст мега 10200 сом пуш мени мегири. моли беҳтарин мол аст. соча сот хуба. молаки хушро. қафои мол соча блардаки фасон аст. 10000 пурсидааст бозор. ин моли фарбия барои киштан 14000 мега 11000 пурсида надодааст. барои киштан тёрай мол фарбия. қафои мол ҳолат хуб қарор дора фарбия. на подписчикони азиз тарафи буқачо омадем. буқачое ки мегӯем подписчикои мо нависанд ки бародар ягон буқачои миёнаро сёнка кунем барои бибинем нархи навора бифаҳмем. бачаҳо ҳамааш медонанд ки худованд насиб карда бо россия биён бо ҳамкорӣ кунем. қатъи аксарияти подписчикои мо бачаҳои бозоранд ки ҳозир дар айни ҳол дар муҳоҷиратанд. на бародарони азиз, буқачаки беҳтарин свети сиёҳ дар ҳолати хуб қарор дорад. чанд сум гуфтӣ? 13 муомила дорад. бозор пурсид ягон чи? 11700 11800 пурсиданд. камтар муомилаш мондааст. номерои телефон та мегӯй? номерои телефон та мегӯй? 900 08 3613. касоне ки харидорӣ кардани бошад ба ҳамин рақамҳо метавонанд занг бизананд бипурсанд. бародарони азиз, мол дар фурӯш аст. молчаки хуби хуб аст. 400 бахача барои бастан. бародарони азиз, беҳтарин моло дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳар 400 бахачаҳои шуруб дастанд. чанди гуфтааст яхида? 46000 яҷоя. бозор чӣ пурсидааст? бозор 46000 сом. яҷоя бисёрига 13 буда 12 хай камтар муомилаш монда. номерои телефони чанд аст? номерои телефони чанд аст? номерои телефон 004 004 55 55 28 68. бародарон аз касоне ки харидорӣ карда намешаванд 4 сармолаи барои дар як ҷойагирам савдо карда мешавад. ҷӯрам мешавад. ин ҳамин рақамҳои телефон, рақамҳои одаме ки мол мефурӯшад, одами бозори муомилаи хуб менад. касоне ки харидорӣ карда метавонанд ки ба ҳамин рақамҳо занг бизананд бипурсанд. ягон чи ай бозор болотар шавад, муомила дора метиҳа хулоса.
подписчикони азиз бо се сар моли дига бояд ҷоя дарёҷойгирам савдо мешаванд тоқатоқарам касешан дар ҳолати хуб моло барои бастан моло ё шакан ина хафои моло ина истиёш иш бурай молакои беҳтаринанд айни ҳол барои вақти бастан шои молора то тирамо ҳам нестанда ё чанд пуле гуфти ёро 12 бо муомила дорад ана бозор чӣ пристайсад ина пешангира 11 ӯ зарча 11 ка шамоли нағза шохош ката кишвар номеро телефон та мегӯй бародар чанда номеро 919 07 67 касоне ки харидорӣ кардани бошанд ба ҳамин рақамҳо занг мезананд мепирсанд муомила мен аз соҳиби мол ман молош дада одами бозора муомила хуб менад ина молака моли наз будаст сар мега 13000 кардан ҳозир 100 сум кам 13000 кеса молаки хушрӯ будаст неки хай ҳозир ҳамин ҳол вақти бастан шуна бародарони азиз касоне ки мол менад хеле молоро бандӣ мешавад ина биқай калонаи бародарони азиз килобаркаш 48-49 пресидан то 53 ирӯ савдо шудааст килобаркаш якам 23000 мега бозор 19800 сумш кестааст молшам моли хай зури зура хушрӯ ҳам фарбиай моли хушрӯ будаст ки ин барои киштанай барои боқидан уже боқидай барои киштан тиёра ина биқай боқидаги дар ҳолати хуби хуб қарор дорад нархи шапл дастида бародар 22000 бозор чӣ пирсӣ килобаркаш 52 пирсида надодаш ай хел хича чанд сум карда тарозу баркаш 52 карда надода моли зура не хушрӯ фарбе шоро ки вазми хубам метия не барчо тамошо кунед интересоват кунед мақсад нарх навора ина моли ҷом да моли ғаз ҳамин сирф алҳои номери якш 700 кило боло омада живой весиш 45000 кардан надода шои бо 40000 посидеста ҷадвалам каларам калабда хора ғавсиша би халтумш дар замин қариб меша моли бақувват мекунад живой весиш 700 кило боло омада беҳад моли бақувват 40000 посидеста надода судаст ина бародарони азиз ин мола молаки хубай 10050 сомон савдо шид мол чалиша карда моли хубай почабландак соза ё барои бастан савдо шудани бародар мегирад бони менанд иш 9600 сомон савдо шид ша молаки нағз будаст моли почабланди шуа иш настарата як мухтасир иш настара сорт сифати хубтара назар меояд барои бастан хеле ҳоли бони менамад ин молаки назар 11000 мега бузург 94-95 кас надода ҳоли бо 9000 пирсида ина молаки хуб даст барои мол карданам хубай барои бони кардан боқиданам молаки хубай лекин мол кана касе молаки хуб мешавад сорчанд сорти хуб даст ина сар биқачаи майда бародарони азиз ёра 83 мега бозор 70000 кардааст ё молако ё шакарда барои сари замин инами 70000 мега бародаро ҳам тамошо кунед бибинед нарх навора интересоват кунад иш бахватара нисбати надош ина молои майда биқачаи майда хушрӯ дусала не дусалача хушрӯ буда бародарои азиз чанд сум ки бародар 8 сум мега муомила мене мол хушрӯ некини сифати хуб дорад бозор чӣ пирсид бозор сар 7000 кардаста мол майда не ки молаки хуб ширкати хушрӯ буда сирачам сирати фасон фарода кимсани шапл гуфтида 10000 гуфтам 91 кардастам 10000 мега ғайрати бихара бигайрат ада ғайрат молаки беҳтарин дамоли фасон
برای سر زمین کسایی تبدیل کنم چون برای سر زمین خوبه من خشک شده 8000 مگا بزرگ 7100 سیم کرده من خشک شده مولای مایده دارم برای بچه ها پرسیدن که مولای مایده ترم نوار کنیم چند تا مولای مایده را برنامه کنیم نرخ نوارم کم کم قیمت چیده شده برادران عزیز با دو سرغنجینی خوش وقت برای مول کردن برای بونی را میشن سویت و سویت خوبه مولای توزن هر دونش برادر چند پول گفتی را 20000 20000 میگه چند پول کنید 20 он кам 1000 савдо шид иша 88 кадесан ایش سودا شده چند سوم سودا شد 20 он кам 1000 чек خیلی шамай 9000 بگو 20 کم 9000 سودا شد این برانگیش иша 88 اینا ملاک خوبی خوب دستین برادرای عزیز 20 کم 9000 سودا شد ایش 8800 سوم کرده سن ندیست شما ملاکای سادشتا کم برای بونی به هر ملاکای خوب کسی بو بخارم اگر یا تیز میپزنده برادران عزیز دیروز در همه بزرگ خیلی مول بسیار در آمده بود که این حال هم مول پشتی سودا شدن مول هم کمشی بزرگ تنک شد در همجا خداحافظی میکنیم تو نوارهای آینده لایک 500 سر فراموش نکنین تو که نوارهای خوب و جالب با بسیارتر شدن پناهی همتون بس کو برادر عزیز ان شاءالله که با نصیب کرده باشه نوارهای نمون ایروزی بزرگ ای مول بزرگی کمونیسمی تنسانگیر سر میشه در خونه الله باشه